мақомоти интизомӣ дар шаҳри норак ҷануби тоҷикистон ду афсари қисми низомии 05-50 гвардияи миллӣ дар амин шаҳрро баъди марги як сарбоз боздошт намуда дар боздоштгоҳ нигоҳ медоранд. мақомот мегӯянд исми афсарони боздоштшударо то анҷоми тафтишот фош намекунанд, вале тасдиқ карданд ки афсарон баъди марги сарбози 20 сола боздошт шуданд. марги сарбоз Ҳасан Каримов рӯзи 28 феврал сабт шуда, ҷасад рӯзи 1 март барои хоксупорӣ ба волидонаш супурда шуд. як мақоми қисми низомие ки Каримов хизмат мекард рӯзи 2 март дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт ки 2 нафар аз кормандони қисми низомӣ бо дастури мақомоти доститонӣ боздошт шуданд ва тафтишот идома дорад. ин масъули қисми низомӣ маълумоти бештар надод, аз гуфтани номи 2 афсари боздоштшуда худдорӣ кард. Фаррух Маҳмадов, як афсари ҳамин қисми низомӣ, дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт ки тафтишоти марги сарбоз идома дорад ва онҳо сабабашро намедонанд ки чӣ аст ва чаро сарбоз дар қисми низомӣ ҷон додааст. як мақом дар ҳукумати шаҳри Левакан гуфт ки ҷасади беҷони сарбози 20 сола Ҳасан Каримов рӯзи 1 март аз ҷониби хонаводааш ба хок супурда шуд. Ҳасан Каримов, сарбозе ки 6 моҳи пеш ихтиёрӣ ба сарбозӣ рафта буд, сокини деҳаи вахши ҷамоати ваҳдати шаҳри Левакан мебошад. наздикон ва ҳам мақомот мегӯянд ки дар тани ӯ осори латтукӯб ё хушунатро мушоҳида накарданд ва барои онҳо сабаби марги фарзанд як муаммо боқӣ мемонад. Рустам Каримов, падарандари Ҳасан Каримов, ки ӯро аз кӯдакӣ тарбия кард, аст гуфт писараш 6 моҳи пеш бо хоҳиши худ ба хизмати артиш рафт. ҷасади Ҳасанро дар ноҳияи вахш дар деҳаи падари хунияш ба хок супурданд. Рустам Каримов гуфт ки модари Ҳасан дар ҳолати шок қарор дорад. қисми низомии 05-50 гвардияи миллии Тоҷикистон дар шаҳри Норак ҷойгир аст. сарбозони қисми низомӣ асосан ба таъмини бехатарии нирӯгоҳи барқи оби Роғун машғул ҳастанд. дар аксар хабарҳое ки марбут ба маргу мири сарбозон дар ҳангоми хидмат дар артиш дар матбуот нашр мешаванд, эҳтимоли латтукӯб шудани онҳо низ аз ҷониби кӯҳансарбозон ва ё афсарон бисёр садо медиҳад.